ҳангоме ки футболи бузург оғоз мешавад, тамоми кишвар нафасашро нигоҳ медорад. Ҳар кас барои дастаи худ мухлисӣ мекунад. Акнун навбати ту расид. Ту кадом дастаро интихоб мекунӣ? ҳадафҳои бузурги пойтахт ё қудрати бостонии суғдиён? иродае ки мисли металл обутоб ёфтааст ё шуҷоате мисли паланг? барои ту кадоме беҳтар аст? То боварии шикастнопазир ё маҳорати нигоҳ доштани хавф зери назорат? кадомаш муҳимтар аст? маҳорати солҳо сайқал ёфта ё устувории артишӣ ки ҳатто душвортарин бозии онро намешиканад? матонат ва фидокории комил дар ҳар бозӣ ё талоши беист барои пирӯзӣ? танҳо ту қарор мекунӣ ки чӣ бояд кард: қувват гирифтан ё фатҳ кардани қуллаи нав? Наздиктар ба даста, наздиктар ба мухлисон. Пари матч, шарики кулли Лигаи футболи Тоҷикистон.